همتون داشتون بخیر. این اینجا شهروری من آمدم. ای شهر مودا خرید کردن بودا کدامی خیلی سه تا پدر کچه آوردن. اینم نان آوردیم. گوشت گرفتیم. گفتم کیکس برای گودکو پزم. انشالله لی چخه میپزم من بنوار میگیرم. салом алейкум дӯстони азиз. чӣ хеле ки гуфтум инами картошкое ки майягаротум чиндагиям барои фурӯш мо ҳамаша тайёр кардем. мебарак шавҳарам новосибирск. инами хемода тарӯзу кашида иша барои гӯспандомон ҷудо кардем. гӯспандомонамо картошка метием. анмихе картошкаи хушрӯ дорем. чӣ хеле ки гуфтам инамо картошкаҳоро ҷудо кардем. шавҳарам нимша бурдам. анами қашмон ёра ҳамаша мо фурӯхтагием. ана бо дорум пиёзи сирх марҳамат. кадоме ки дар ҳамин новосибирск зиндагӣ мекунанд шавҳарошон ё кафе доранд беҳад пиёзи қоқи хушрӯвай барои салат. пиёзи сирх инҷа ҳамаш пиёзи сирха. то ҳамуҷора пиёзи сирха. и картошкаҳоша барои хӯрдан мондем. ана иш барои гӯспандомам. ҳами 7 дона картошкае ки буд ҳамаша мо ҷудо кардем. айдакоша да гӯспандо додем. калоноша фурӯхтем. хулоса ҳами хонаҳои ма калонанд. 7 дар хона дорам. погри дорем. ҳам дар берун погри дорем ҳам дар кухнин погри дорем. погрида мо ки мефурӯшем намемонем балки қинай фуромадану буромаданаш. барои ҳами мо ҳами як хонама освободит кардагием. ҳами палас маласма гирифтагием. мемонем ҳамихе то ҳами моҳои декабра меистанд. ҳамаша ки фурӯхтем мо мақсад мегирем тоза карда палас маласа мепартоем. хе картошкаҳои ма зарданд. дирношонам зарда. беҳад картошкаи ширини хушрӯвай. кадоме ки агарот дорад ҳами картошка барои авқото беҳад ширини хушрӯ мешавад. чунки картошкаи сирх сахттаракай и тез мепазад. хулоса гуфтанием ки ҳами духтаракое ки занакое ки дар ҳами шаҳри Россия дар ҳавлӣ зиндагӣ мекунанд агароткорӣ доранд. ман ҳар сол ҳами пиёзи сирх мекоридам. ҳеҷ кор намешавад. ҳами пиёзи сирх беҳад хушрӯ меистад. анами пиёзи сафед исол пиёзи сафед коридем. пиёзи сафеди духтаро хушрӯ набудай. мепусида як моҳ пас ҳамаш мепусида. 4 лимча буд ҳамаша ҷудо кардам партофтам. ай 4 лимча инами қад тоза бировардам. инаишам пад вопроса имрӯз пага мепартомаш. хулоса ҳами мепусида. пиёзи сафед мо якум бор кардем. кадоме ки карданияй накуна ҳами пиёзи сафеда. раҳмат ки дастгирӣ кардесте духтаро. ҳами канали мадан подписатсия кунед. дар ҳамон каналотон кам кам реклама кунед. марам подписчиком камтар бисёр шаванд. раҳмат ки видеоама тамошо карде. боқӣ дар амони
аллоҳи меҳрубон бошад.